Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити 70-80% нафароне ки канали моро тамошо мекунанд, дӯстони азиз, обуна нашуда видеоро тамошо мекунед. эҳтиромона хоҳиш менамоем ки пеш аз навора сар кардан, тамошо кардан дар канал обуна шавед, лайк монед. пешрави мо шумо аст, дӯстони азиз. баъдан дар номерҳои поёмда барои реклама муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. ҳазор раҳмати калон. видеои навбатии мо хонаи фурӯшӣ қарор дорем. мо дар айни ҳол дар шаҳри ҳисор роҳи мебинем, роҳи душанберо аст дӯстон, роҳи душанбе, ин тараф роҳи ҳисор. ана ҳамин шаҳнбарӣ, дӯстони азиз, павароти шаҳнбарӣ 1 километр роҳ то ба сӯи хона аст дӯстон. аз ана ҳамин ҷо водии Зарнисор дасти ростнима мешавад. 1 километр роҳ то пеши хона, 5 сотиқ замин, 5 дар хона, 180 квадрат. ҳозир рафта боз аз наздикии анамин қишлоқи Тула меган, аз анаминҷо ба навор мегирем, баъдан ба хона мезанем. хоб дӯстони азиз, аз шоҳрои Калон шаҳнбарӣ омадем. ростаки гуфтем ки то хонаро 1 километр аст. аз ана ҳамин ҷо, ана масҷид дӯстон, ана мағозаи хӯроквории Амин. аз ин тарафам роҳ дорад ба сӯи хона 300 метр роҳ. аз ин тарафам ба сӯи хона роҳ дорад, дӯстони азиз. ҳозир рафта аз пеш ба навор мегирем, дар наздики мактабам ҳаст. хоб дӯстони азиз, ана ба пеши бинои фурӯшӣ омадем. аз ана ҳамин тараф омадем, дӯстони азиз. 300 метр роҳ то пеши хона бинои фурӯшӣ ана ҳамин аст дӯстон. пешаш аз тарафи ҳавлӣ аст. аз ин тараф ҳам роҳ ба рӯи шаҳнбарӣ, ба тарафи Душанберо, ҳисор, аз ин тараф ҳам роҳ дорад, дӯстони азиз. мактаб наздик мактаби 84. аз ин тараф мебинем як гараж дорад, дӯстони азиз, дар пеши ҳавлӣ, ҷои як мошин. ин дар бошад дари даромадгоҳ ба лесенса 1, 2, 3 ошёна ва ё ин ки аз кухни даромада ба лесенса ба тарафи даруни хона аст. хоб, дари асосияш ана ҳамин аст дӯстон, як дар. ҳозир даромада пони маълумоти хонаро медиҳем. бисмиллоҳирраҳмонирраҳим. ин дар бошад дари ҳамсоя аст дӯстон. инҷо маҳкам мешавад. дари анамин хона аз анаминҷо сар мешавад, дӯстони азиз. ростаки медароем, ҳавлӣ мешавад як боғи калон. дар бех мебинем, дӯстони азиз, як ҳавз аст. ҳабзи 15 тона. обаш меояд, дӯстони азиз. временияи об ва 15 тона ҳабз дорад. светҳо доимӣ аст мегӯянд. хоб, дар ин ҷо мебинем як ҷои кухни летни кардагиан, ба навор намегирем дӯстон. ҳоҷатхона ва як оғули калон. то охира як оғули калон аст. дарахтҳои мевадиҳанда, худи бино ана ҳамин аст, дӯстони азиз. аз тарафи пеш мебинем ки 2 ошёна аст, аз тарафи хафо 3 ошёна ва як такхона. 3 ошёна қати такхонааш 3 ошёна мешавад, дӯстони азиз. 5 сотиқ замин, 5 дар хона, 180 квадрат, 3 ошёна. дар ин ҷо бошад як ҷои дедом. медароем ба даруни бино. хоб, ростаки санузел мешавад, дӯстони азиз. аз тарафи дасти рост якум хона, аз тарафи дасти чап дуюм хона. дар як ошёна 2 комната. чизу чораш дагаварной, кондисионер дорад, телевизор дорад, дӯстони азиз. қолинҳо дагаварной аст. хоб, якум хона ана ҳамин як зал аст. инҷо мебинем ки як печка кардагиан. аз якум таххона бигем то 3 ошёнара анамхе кирпичхати бардоштагӣ барои алубхона.
хоб якум подвал гуфтем дар ҳисоби якум мешавад. Ана ҳамин дӯстони азиз, якум дуюм ошуна кирпичи сурх бардошта шудааст. сеюм ошуна римо надорад, баромада банавор мегирем. Симин блок аст. дуюмги хона хоб инҷо лестница мешавад ба сеюм ошуна. хоб ростак як балкон мешавад дӯстони азиз, як хол. инҷо планировкае ки дуюм ошунаро дидем дӯстони азиз. анамхел ҳар се ошуна як намуд аст дӯстони азиз. инҷо ҳам ҷои санузел, аз тарафи дасти рост ҳам як комнатаи калон, аз тарафи дасти чап як комнатаи калон. мефарем ба якум ошуна. дуюм ошуна, инҷо ҷои санузел буд, як комната. ана ҳам печае гуфтем дӯстони азиз, аз ана инҷо сар мешавад то сеюм ошунаро кирпичаш турба рафтагӣ аст. хона қадди 5 дар хона шуд дӯстони азиз. ана инҷо бошад як кухни. даре ки дидем гуфтем ки дӯстони азиз аз берун ба даруни кухни даромада мешавад, ба даруни бино. ана ҳамин дар аст. хоб хоб дӯстони азиз, як бор дигар такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ҳисор, повороти шамбарӣ. аз повороти шамбарӣ 1 километр роҳ то пеши хона дӯстон. аз масҷиде ки ба навор гирифтем 300 метр роҳ то пеши хона. қишлоқи тула 5 сотиқ замин, обши 5 дар хона, 180 квадрат, ҳабзи 15 тона. нархи хона дӯстон 600 000 сомон. боз муомила дорад. хариди фурӯш ба асъори миллӣ бароҳ монда мешавад. варианти алиши мошин Camry 6, Camry 2, Lexus RX болои сум дӯстони азиз. маршрути 26 тарафи масҷид мезгарад дӯстони азиз. номерҳо барои тамос 988 18 40 30. дар ана ҳамин номер ватсап аст. метавонем дар ватсап муроҷиат намоем. маълумоти бештари ин хонаро соҳибмулк медиҳад. хоб дар ин ҷо барои сведия стабилизатори дига задагиам, мақсад барои қувва, шутобе ки ягон чизи техникӣ насӯзад.
занг мезанем, маълумоти бештар аз Шоиб мегӯяд. Фақат аз шумо дар канал обуна шудан, лайк мондан, зангулачаро пахш намудан ва дар номерҳои поён буда муроҷиат намояд, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонед. Худои нигаҳбонатон то навбори дигар.